салом ба бинандаи азизи радиои озодӣ. Сархати хабарҳост имрӯз 22 декабр ва ман Зарангези Наврӯзшоҳ. Дар Тоҷикистон ба хонаводаҳои камбизоату ниёзманд кӯмаки якдафаинаи пулӣ мерасонанд. Занозании ашрофзодаҳои тоҷик дар як тарабхонаи Душанбе бо маҷрӯҳ шудани 8 нафар анҷом ёфт. Президенти Украинаро дар Амрико бо тантана истиқбол карданд ва дар Тоҷикистон ба сокинону мактабачаҳо тавсия медиҳанд, ки ниқоб пӯшанд. тафсилоти ин ва хабарҳои дигар дар идомаи барнома. ҳукумати Тоҷикистон қарор кардааст, ки ба табақаҳои муҳтоҷу фақири кишвар кӯмаки якдафаинаи молӣ расонида шавад. Бар асоси ин қарор аз рӯзи 9 декабр, ки нусхае аз онро Радиои Озодӣ дид, кӯмак баробар ба як музди ҳаддиақал ва ё 600 сомонӣ хоҳад буд. ҳадаф аз ин кӯмак ба гуфтаи ҳукумати кишвар пешгирӣ аз хатароти эҳтимолӣ барои иқтисод ва ҳам дастгирии мардуми осебпазир аст. феҳристи оилаҳои муҳтоҷи дастгириро бояд мақомоти марбута то рӯзи 1 декабр ба Вазорати молия пешниҳод кунад ва кӯмакпулӣ бояд аз тариқи Бонки давлатии Амонатбонк ба мардум расонида шавад. маълум нест ин пулро ҳамин моҳ ба оилаҳои муҳтоҷ тақсим мекунанд ва ё моҳи оянда. бештар аз 25% аҳолии Тоҷикистон камбизоат ба ҳисоб мераванд ва аз ин миён даҳҳо ҳазор хонавода қашшоқу муҳтоҷ ҳастанд. дар муноқишае дар тарабхонаи Океи шаҳри Душанбе камаш 8 нафар маҷрӯҳ шудаанд. манобеи муътамади Радиои Озодӣ гуфтанд, муноқиша шаби 16 декабр байни Зариф Соҳибов, мудири корхонаи тиллои тоҷик ва аз наздикони Шамсулло Соҳибов, домоди раисҷумҳури Тоҷикистон ва Наврӯз Абдуллоев, писари Исматулло Абдуллозода, раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва ҳамроҳони онҳо рӯй додааст. як манбаи боварбахши Радиои Озодӣ рӯзи 21 декабр гуфт, дар муноқиша аз ду тараф зиёда аз 10 нафар ширкат кардаанд ва 8 кас ҷароҳатҳои сабук бардоштаанд. ҷанҷол ба гуфтаи ӯ барои духтари як сарояндаи тоҷик шудааст, ки аз мизи Абдуллоев ва ҳамроҳонаш бархоста ба мизи Соҳибов ва ҳамроҳони ӯ нишастааст. дар Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ҳодисаро тасдиқ ё рад накарданд. яке аз коргарони тарабхона тасдиқ кард, ки шоми 16 декабр миёни муштариён ҷанҷол шуд, аммо то занозанӣ нарасида тарафҳо ором шуданд, гуфт вай. президенти Амрико Ҷо Байден рӯзи 21 декабр дар Вашингтон дар мулоқот бо ҳамтои украинии худ Владимир Зеленский гуфт, ки кишвараш кӯмакҳо ба Украинаро идома медиҳад. Байден дар нишасти хабарӣ ба таъкид ба идомаи кӯмакҳои низомии молӣ ва башардӯстонаи Амрико ба Украина хитоб ба Зеленский гуфт, дар паҳлӯи шумо будан мояи ифтихор аст. ин аввалин сафари хориҷии Владимир Зеленский пас аз ҳамлаи Русия ба Украина аст. Зеленский, ки бо Байден мулоқот кард, гуфт ният дошт барвақттар аз ин ба Амрико сафар кунад, аммо ин ба ӯ муяссар нашуд, зеро ҷанг тамом нашудааст. ҳукумати Амрико рӯзи чоршанбеи 21 декабр ҳамзамон бо сафари Зеленский ба Вашингтон эълон кард, ки як бастаи низомии дигар бо арзиши 185 миллиард доллар ба Украина хоҳад дод, ки системаи дифоии зидди мушакии Патриот низ шомили он мешавад. дафтари Созмони милал дар Афғонистон рӯзи 22 декабр аз толибони ҳоким дар ин кишвар хост фармони манъи таҳсили духтарон дар донишгоҳҳои олиро беэътибор карда дари онҳоро барои бонувон боз кунад. рӯзи гузашта ҷангҷӯёни толиб духтарони донишҷӯро ба донишгоҳу донишкадаҳо роҳ надоданд ва табибони оянда дар шарқи Афғонистон бар зидди ин фармони толибон эътироз карданд. вазорати маорифи толибон рӯзи 20 декабр бо ирсоли номае ба донишгоҳҳои олӣ аз онҳо хост, ки дигар духтаронро ба дарс роҳ надиҳанд. ҷомеаи байналмилалӣ ин амри толибонро танқид кард. дафтари Созмони милал дар Афғонистон бо нашри як баёния гуфтааст, ҷилавгирӣ аз ширкати маънодори нимае аз аҳолӣ дар ҷомеа ва иқтисод таъсири вайронгаре бар тамоми кишвар хоҳад дошт. дипломатҳои Созмони милал аз толибон хостанд тамоми дари донишгоҳҳо ва мактабҳоро барои духтарон билофосила боз кунанд.
مسئولان برخی از کودکستان و مکتب‌های تاجیکستان از والدان خواستند که فرزندانشان را که نشانه‌های بیماری راه‌های نفس دارند در خانه نگه دارند تا به دیگران سرایت نکنند. همچنین به کودکان توصیه دادند که حتما با نقاب طبی به درس بیایند. عین زمان در تاجیکستان تعداد گرفتاران بیماری‌های راه‌های نفس افزوده است و شکایت از افزایش گرفتاری به زکام در مکتب‌ها زیاد است. نوروز جعفرов سردار ریاست امنیت سانیتری و اپیدمیولوژی وزارت تندرستی هم در صحبت با خبرگزاری رسمی خاور به ساکنان و افراد بیمار توصیه داده است که نقاب پوشند. افزایش شکایت‌ها از گرفتاری به زکام یا بیماری‌های راه‌های نفس که به گفته ساکنان نشانه‌هایش مانند به کرونا ویروس است، سر و صداها درباره خروج این بیماری در کشور را زیاد کرده است. اما نوروز جعفرov تاکید کرده است که این کرونا ویروس نیست و بیماری راه‌های نفس آریزه‌های تقریباً یک خیله دارند و در عین زمان از ساکنان دعوت کرده است که در حالت یکباره بلند شدن حرارت بدن به دکتران مراجعت کنند. و قرب اسعار در تاجیکستان پایین‌روی قرب روبل در کشور ادامه دارد. بانک ملی 22 دکبر 1000 روبل روسی را 144 سومانی مقرر کرده است. دیروز 1000 روبل به 147 سومانی برابر بود. یک دلار آمریکایی 10 سومانی و 20 درم و یک یورو 10 سومانی و 86 درم تعیین شده است. قرب پول در بانک‌های تجارتی می‌تواند فرق کند. بیننده عزیز، برنامه را اینجا به پایان می‌بریم، اما خداحافظی نمی‌کنیم و با خبر و گزارش‌های تازه ساعت 19 به وقت تاجیکستان و ساعت 17 به وقت مسکو در برنامه اخباری آزادی به صحبت شما برمیگردیم. تا دیدار.